Нақшаи соли 2006-ра нақшаро ба амал овардан шурӯъ кард, бо умеди ин ки нуқтаи баландшон, ки дар парлумони Тоҷикистон соли 15 ба пирӯзӣ мерасад. Ба тамоми қудрат ино кӯшиданд, саъй карданд, пула ҳам гирифта буданд, саъям карданд, талошам карданд. Шоҳидам мардум ҳаст, ки аз ин ноҳия ба он ноҳия таблиғ мерафт, локин хушбахтона дар парлумон пирӯз нашуд. Ин воқеаҳо чизое нест, ки пӯшида бошад, бояд мардум бидонанд. Ман яке аз ҳамон медонистагӣ одамо ҳастам. Ман медонам, ки ҳамин корҳоро иҷро карданд, ҳамин амалҳоро аз мо бишнавед, ки амал кардан.